дигар саволе ки омадааст, мард аз занаш ҷудо шавад ва дар охират, яъне дар биҳишт зани худашро талаб кунад, оё насибаш мешавад? Албатта, ҳар зане ки мисол дар дунё агар зани ту буду, ту мисол ҷудо шуданат агар ба шарте ки ягон иллату ягон сабабе дошта бошад ки аз ҳисоби худи ҳамун хонумат бошад, рӯзи қиёмат агар талаб кунӣ, ҳамун зан бо зани ту мешавад. лекин зане ки мега дар дунё агар 2 шавҳар ё 3 шавҳар карда бошад, дар рӯзи қиёмат интихоби шавҳар дар дасти занае. кадомиша ки мақсад дар унҷа интихоб кунад. саволи дигар, аз рӯи нофаҳмӣ ҳаққи як бародарро мехӯрӣ, аммо пушаймон шуда бахшиш пурсӣ, ӯ туро бахшад, дар қиёмат боз ҷавоб ҳаст ё не? Не, бародар. вақте ки ҳаққи як бародара хӯрдӣ ё маблағи як бародара мисол дуздидӣ, вақте мебарӣ дар дасташ метӣ, мегӯӣ бародари азиз, ака ман огоҳ шудам ки то ҳамира ту набахшӣ, худо намебахшад. барои ҳамин ина ҳамон маблағи ту ё ина ҳамин миқдор пули тура ман хӯрдум, ака ту мара бубахш. агар ҳаму ки бахшид, иншоалло пеш худованд бахшида мешай. рӯзи қиёмат аз ин масъала аз ту дигар пурсон нест. саволи дигар, як писар бо як духтари шиа мазҳаб никоҳ кунад, ҷоиз аст? илтимос, бисёр муҳим аст. ва фарқи шиа аз суни дар чист? аки ин як мавзӯи калоне аст ки шиа аз суни чӣ фарқ дорад. вале никоҳи бародари азиз ана шиа бо суни ҳамон ақидаи бисёр ботиле ки дорад, ки ҳатто ҳамин қуръона, шумо медонед ки ҳамин қуръона аҳли ташайюъ, бародари азиз, яъне бо ҳамин тариқе ки дар дасти мо ҳаст, бо ҳамин тариқша қабул надорад. яъне ин қуръон, бародари азиз, қуръони аслие ки аҳли ташайюъ эътиқод дорад, яъне ин он қуръон нест, бародари азиз. ва дигар бадиҳое ки онҳо доранд, вақте ки қубҳ мегӯянд, вақте ки тавҳин мекунанд, ҳақорат мекунанд, чӣ аз абубакри сиддиқ, чӣ аз умари форуқ, чӣ аз усмони зиннурайн, бародарои азиз ва гиромӣ, ин бисёр хатари калон дорад. дар мазҳаби худмон агар инҳоро касе ҳақорат кунад, вай мусалмон нест. ё ин ки инҳо вақте ки ба оишаи модармон тавҳин доранд, ё ҳамон туҳматеро ки дар ҳаққи оиша карданд, инҳо ӯро ҳақиқат мешуморанд, инҳо бар муқобили оятое ки барои покӣ оиша омадааст, дар муқобили оят истоданд. чӣ гуна бо ҳамин хел эътиқод мо ӯро никоҳ карда мегирем? барои ҳамин ин никоҳи инҳо бо ҳамин ақида, бародари азиз, дуруст на. аз ҳамин ақидашон тавба кунанд, иншоалло баъдан никоҳшон дуруст мешавад. дигар саволи омада, занҳои ҳомила ва духтарони бешавҳарро махсус занҳое ҳастанд ки алов мегардонанд, дар бораи онҳо шумо чӣ мегӯед? аку ман пештар гуфтум, яъне ҳомиладор шудани зан ё фарзанд овардани зан, инҳо дар дасти ин аловгардонҳо нест, дар дасти ин ҷодугарҳо нест, дар дасти ин фолбинҳо нест. барои ҳамин худотона инҷа саргардон накунед, бедину бедиёнат худотона накунед, балки иншоалло имрӯз тиби мо пешрафт кардааст, бирен дар духтурҳо муроҷиат кунед ва ҳамчунон аллоҳи меҳрубон дар зораву тавалло кунед. худои меҳрубон шуморо агар иродаи худо рафта бошад, соҳиби фарзанд мешавед. агар мабодои пеши ҳамин аловпарастову ҳамин фолбино равед, лекин нашавед, бубинед ду офат ба сартон, ҳам бефарзанд мемонед, ҳам ин коре кардед, ин бадбахтӣ барои шумо мақсад ҳам дар дунё шармандагӣ, ҳам дар охиратут. хуб, саволи дигаре омадааст. шахсоне ки пеш аз маргашон беморӣ зиёд мебинанд, хуб, ва гуноҳонашон оё бахшида мешавад? ва инҳо ҳақиқат доранд ки дар охират азоб намекунад? бале, касе ки бемор мешавад, бародари азиз, мард, вақти одами мусалмоне ки бемор мешавад, беморӣ кафорати гуноҳ аст. яъне чанде ки агар вай бемории сахт рафтан гирад, ҳамон қадар гуноҳош бахшидан мешавад. ҳамон қадар корҳоеро ки дар ҳолати сиҳатиш, корҳои неке ки анҷом медод, ҳамонҳо ҳам нависонда шудан мегирад. яъне гӯё ки ҳамин инсон ҳамон кор анҷом додист. барои ҳамин ин албатта ба албат гуноҳош мағфират мешавад,
پیش خداوند به خاطر این بیماریش باز ثواب و پاداش میگیرد. آدم بیمار را ببینه که دعاش هم در پیش خداوند قبول است.